генерал майори милисия шорух абдуфатоҳ саидзода сардори раёсати корҳои дохилии шаҳри душанбе ва президенти дастаи футболи истиқлоли душанбе рӯзи сею август ба сенисуаш расид генерали ҷавон ки ҳафт соли охир раҳбарии раёсати кофтакови ҷиноятии вазорати корои дохили тоҷикистонро баруда дошт имсол зодрӯзашро дар мақоми баландтарин сардори милитсияи пойтахт шаҳри душанбе таҷлил мекунад ӯ ба ин мақом тоза ҳафтуми июни соли ду ҳазору бистучор таъин шуд бовар меравад ки ин мақоми охирин дар карераиву нест шорух саидзодаро ба далели дӯстиаш бо шаҳрдории душанбе рустами эмомалӣ ва наздикиаш бо хонаводаи президент аз кашрҳои ояндадори ҳукумати имрӯза ном мебаранд нозирони умур аз ҳоло рақам мезананд ки дар сурати интиқоли қудрат аз эмомалӣи раҳмон ба писараш шорух саидзода метавонад як узви калидии ҳукумати ояндаи рустами эмомалӣ шавад интизори аксар ин аст ки бо омадани ин намояндагони насли ҷавон тағйироти ҷидди дар тоҷикистон ба гунае ки дар ӯзбекистон бо омадани шавқат мирзиёев шоҳида шудем сурат хоҳад гирифт ва аз он вопасгароии ҷиноҳои иртиҷоии ястрипҳо ки чанд соли охир сози аввалро дар аршаи сиёсии тоҷикистон онҳо менавохтанд дар ади рустаму командаи ӯ дигар асаре боқӣ нахоҳад монд шорух саидзода писари генерал абдуфатоҳ ғоиб یک عضو قبلا خیلی پرنفوذ حکومت تاجیکستان است پدر او سالهای طولانی در مقام بلند سردار اگنتی مبارزه با کروپسیا و خدمات گمرک تاجیکستان کار کرده است عبدالفتاح غایب موی ینور سال 2018 از راهبری خدمات گمرک رفت و بعد آن برخلاف انتظارات به دلیل های طول نوروشن دیگر به یگان منصب تعیین نشد ناظران امور این را با اختلاف بین کلانهای مختلف در هر شیو سی بستگی ولی این فرضیه هم در میان است که شاید عبدالفتاح غویب را به خاطر به اول برآوردن کریر پسرش شوروخ به هوشیت تن کردند چون این موردهای از منصب گذاشتن پدران به خاطر فرزندان خود در هر شیو کم نیست از جمله مطلوب خون دولت و مقام معاون اول سروزی را برای جیانش دولت علی سعید خولی کرد دولت سعید امسال رئیس ویلایت خطلون شد یو عبدالمجید دوستیف از مقام سفیر توجکستان در روسیه به رفت و پسرش فرهود سلیم سفیر توجکستان در امریکا و سپس موقع اول وزیر خارجه تعیین شد همین طور سال دوات دو رابده محمسید و بیدالایف مقام شهرداری دوشنبه را و مای اپریل سال و بیست آخرین منصب رسمیش رابر مجلس ملی را برای رستم موالی خولی کرد و دیگر برای کریر فرزندانش مخلصی میکند پسر کلونیش جمال الدین سفیر توجکستان در فرانسه است پسر دویومیش امیر تا چندین ماه پیش در یک مقام بلند در دستگاه پرزیدنت کار میکرد شورخ سعیزاده از نزدیکترین دوست رستم امامالی به شما رفته به گفته برخی منابع پرزیدنت امامالی رامون نیز را پسر خوند گرفته است شورخ سعیزاده از نمایندگان به اصطلاح جنوی کبوتران در حکومت کنونی دونسته می شود раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилияи тоҷикистон таҳти раҳбарии ӯ шеваҳои барои мисол дар муқоиса бо обоб нармтари бархурд бо фаъолони опозитсияро дунбол мекунад ва қаблан гуфта мешуд ки як идда аз фаъолони созмонҳои дар тоҷикистон мамнӯи ҳизби наҳзати исломӣ ва гурӯҳи бистучор аз ҷумла муовини собиқи раҳбари гурӯҳи бистучор собир валиев маҳз бо миёнравии зердастони шорух саидзода аз кафолати шахсан худи ӯ бо ваъдаи авф ба тоҷикистон баргашт ӯро дар ҷумлаи номзадҳои эҳтимолӣ ба мақоми вазири корҳои дохилӣ дар сурати аз ин мақом рафтани рамазон раҳимзода ном мебаранд бархе манобеъ мегӯянд дар ҳукумати ояндаи рустами эмомалӣ шорух саидзода шояд раҳбари кумитаи давлатии амнияти миллиро ки феълан умураш дар дасти саймумин ятимов аст ба дасти худ бигирад